ассалому алейкум тамошобинони арҷуманд. барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди самтҳои афзалиятноки фаъолияти мақомоти корҳои дохилии кишвар, пешгирӣ, ошкорнамоӣ ва мубориза бар зидди вайронкунӣ ва ҷиноят маълумот медиҳад. дар студия бо шумо Рухсор Таваллузода. дардноку аламовар аст ки баъзе аз наврасон ба бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта, тамошои филмҳои мазмуни ваҳшоният майли зиёд доранду дар баъзе маврид чун қаҳрамони филм ё бозии дидаашон рафтор мекунанд. расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо истифода аз корд, олоти тези буранда ва як нафар хонандаи мактаб нисбат дода мешавад, ки дар натиҷаи муноқиша бо ҳамсоли худ дар шаҳри Хуҷанд содир кардааст. шарҳи ин ҳодиса дар гузариши Акбар Шарифӣ. шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд нисбати навраси 17-сола хонандаи мактаб Абдумалик Абдуллоев истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмониви ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои содир намудани ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ бо дастрасии талаботи моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо истифода аз корд, олоти тезу буранда ба гумонбаршуда нисбат дода мешавад, ки дар натиҷаи муноқиша бо ҳамсоли худ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд содир кардааст. ҳолати мазкур бори дигар собит менамояд, ки бо худ гирифта гаштани корд ё ҳар гуна олотҳои халандаю буранда оқибати хуб надорад. барои чӣ гапатон гирифт? Пушти Инстаграм. Чӣ гап? Чӣ хел шуд? Ҳамахай вай мене билетиш гуфт, ман вай билетиш гуфтам, ҳамахай хушта гап гирифт. новбаста аз оне ки иштирокчиёни ҳодиса ҳамдигарро хуб мешинохтанд, дар кӯчаи Гагарини шаҳри Хуҷанд бо ҳам муноқиша карданд ва тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад, баҳси онҳо аз мукотибат тавассути шабакаи интернетии Инстаграм оғоз ёфтааст. ба фарзияи тафтишот, олоти бурандаи дар ҷиноят истифодашударо гумонбаршуда Абдуллоев пешакӣ бо худ овардааст, ки қасдона будани ҳаракатҳои ӯро исбот менамояд. корд ё ҳар гуна олотҳои халандаю буранда дар дасти ноболиғон амали ғайриқобили қабул ва ношоистаест, ки оқибати нохуши онро мо дар гузориш ҷой дода итминон дорем, ҳамчун зангулаи бедории масъулияти падару модарон ва мақомотҳои дар тарбияи ноболиғон манфиатдорро бедор месозад. фаъолияти бобарори оперативии ҷустуҷӯи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Заъфарободро дар кушодани ҷинояти дуздии чорво дар минтақаи маъмурӣ ва ҳам Спитамену шаҳри Истаравшан муваффақ гардонида ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки шаҳрвандон Бекназаров Элдар соли таваллудаш 1997 сокини ноҳияи Спитамен ва пешсудшуда Ҳоҷибоев Меҳроҷ соли таваллудаш 1990 сокини ноҳияи Заъфаробод нуқта гузошт. ин гурӯҳи созмонёфта, ки ба фарзияи оперативӣ боз як шахси дигар низ ба он ҳамроҳ мебошад, дар содир намудани 8 лаҳзаи дуздӣ ва тасарруфи 9 сармоли калони шохдор гумонбар мебошанд, ки бо истифода аз сабукрави тамғаи Део Нексия амалҳои яғмогариро дар ҳудуди ноҳияҳои Заъфарободу Спитамен ва шаҳри Истаравшан анҷом додаанд. ҳаминҷа омадем, 5-6 сар гов истодагӣ буд. баъд ҳаминҷа як сар гови майда гирифтем рафтем. بعد دویم کارت آمدیم دویم میشم گرفتیم رفتیم. اساساً چه خیلی مکان‌ها رو انتخاب می‌کردید برای دویم؟ اساساً همین لای روارم خیلی باید میگم نباشد میگرفتیم رفتیم. иттифоқи се нафараи дар ҷиноят гумонбарро мақсади ягона ба даст овардани маблағи муфт муттаҳид кардааст. макони қуллаи дузди боб ин заминҳои саҳроӣ ба роҳи нақлиётгард наздик ва чорвой дар он ҷо мех карда шуда мебошад. беназорат будани чорво имкон медод, ки гумонбарон озодона ба мақсад расанд. онҳо ҳамаи амалҳои дуздиро чӣ дар ноҳияи Заъфаробод ва чӣ дар ҳудуди ноҳияи Спитамену шаҳри Истаравшан дар дили шаб содир мекарданд. ҷоиз ба таъкид аст, ки гумонбаршудаҳо чорвоеро тасарруф мекарданд, ки дар дохили сабукрав ғунҷад ва ба ин хотир дохили онро барои дуздиҳо мутобиқ карда буданд. меомадем се каса ҳаминҷа мегирифтем, ҷусаш майдатараше ки мошин меғунҷдагиша мегирифтем мерафтем. говои тасаррушдаро куҷо бурда мефурӯхта шумо? ноҳияи Спитамен. мақомоти милитсияи ноҳияи Заъфаробод ҳарчанд дар аввалин лаҳзаи содиршавии дуздӣ барои боздошти дуздон кӯшиш намуда бошад ҳам, аммо баъди ба қайдгирии 4 лаҳзаи дуздии нокушода дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гумонбаршудаҳо Меҳроҷ Ҳоҷибоев ва Элдор Бекназаровро ғофилгир кард. як тан аз шарики ҷиноятии онҳо, ки шахсияташ барои милитсия муайяну ошкор аст, айни ҳол аз мақомоти тафтишотӣ пинҳон шуда бошад ҳам, ҳатман подоши амалашро хоҳад дид. маҳз беҷазо мондан ва манфиати муфт ба даст овардан гумонбаршудаҳоро ба иқдомҳои тозаи ҷиноятӣ роҳнамоӣ кардааст, аммо бо дастгир шудан хавфи зараррасонии онҳо барои ҷомеа бартараф гардид.
این بهبودی کلانترین شد که دوزار یافته. همین خلق آسایشتان که زندگی میکند، کار خود رو پیش میبرد، حیات خود رو دهقانا به جور نمیشه. оғози парвандаи ҷиноятӣ оқибати кирдори ба ҷомеа хавфнок буда милитсияи ноҳияи Зафаробод кӯшиш карда истодааст ки зараре ба шаҳрвандон расонидашуда барқарор карда шавад, яъне 9 сармоли калони шохдорӣ аз ҷониби гумонбаршудаҳо рабудашударо ба соҳибонаш баргардонад. чанд рӯз қабл навори муноқишаи як гурӯҳ ҷавонон дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид, ки вокунишҳои манфии шаҳрвандонро ба миён оварда аз вазорати корҳои дохилӣ дархост намуданд, ки ҳодисаи мазкур таҳқиқ карда шуда гумонбарон ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шаванд. дар натиҷа муайян карда шуд, ки ҳодисаи мазкур санаи 19 июли соли ҷорӣ тақрибан соати 16:00 дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Ёвон рух додааст. кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар асоси хабари фаврӣ дарҳол ин нафароне ки тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон кардаву якдигарро мавриди латукуб қарор доданд, муайяну боздошт намуданд. ин нафарон Нуриддинов Парвиз, Садриддинов Ҳафиз, Ятимов Адҳамҷон, Зарипов Раббонӣ, Наздинзода Пайрави Сафаралӣ сокинони ноҳияи Ёвон мебошанд, ки бинобар доштани хусумату бадбинӣ нисбати якдигар даст ба гиребон шуда якдигарро латукуб намуданд. айни замон вобаста ба ҳолати мазкур маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда нисбати ин нафарон тибқи талаботи моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне авбошӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мавриди тафтиёти пешакӣ қарор дорад. милитсияи пойтахт аз қонунишикании боз як нафар зан хабар медиҳад. ин нафар ба хотири даромади муфт ба серу ҷоду ва дилгармӣ машғул гардида бо ин роҳ аз мизоҷонаш маблағ ба даст меовард. ҳамкоронамон оиди кирдорҳои маккоронаи ин зани сергар гузориш омода намуданд. боварӣ ва эътимод ба фолбинону ҷодугарон ва аз онҳо талаб намудани кӯмак дар доираи ҳамаи қонунҳои диниву ҳам башарӣ мамнӯъ аст. мутаассифона гарчанде ҳилаву макр ва ботил будани афсонкориҳои ҷодугарону фолбинҳо кайҳо ба инсоният маълум гардида бошад ҳам, вале маҳз эътимоди баъзе аз шаҳрвандон боиси аз байн нарафтани ин тоифа гардидааст. кормандони мақомоти милитсия бо мақсади пешгирӣ ва раҳоии шаҳрвандон аз шарри чунин тоифа пайваста чорабиниҳои мақсаднокро амалӣ менамоянд. аз ҷумла дар натиҷаи пешбурди як қатори чорабиниҳои санҷишӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳрванд Зоирова Фотима Саидовна соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи кӯчаи Панҷруди ноҳияи мазкурро ки муддати тӯлонист ба фолбинию ҷодугарӣ машғул будааст, дастгир намуданд. зимни санҷиш аз номурда миқдори зиёди лезва, қулфу калид, шамъ ва наъл ва дигар предметҳои барои сергариву фолбинӣ истифодашаванда дарёфту мусодира карда шуданд. чунони худи номурда иқрор намуд: 6 кораи нависондагим 6 кор барои кор гарм вай мемонада болои алоқ мемонам мекафуна ша гирён мекунам барои кушоиш корош та гирён мекунам иштора месӯзонам захарада гарми 3 бор мемонам 6 коре хофам 6 коре яшам 6 коре. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Зоирова Фотима тибқи талаботи моддаи 482 кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. шаҳрвандони гиромӣ, айби дигаронро дида камбудиҳои худро ислоҳ намудан рафтори оқилона аст. мо гуфтем боқӣ хулоса ва амал аз шумост. бо милитсия ҳамкорӣ карданро фаромӯш насозед. то дидори навбатӣ, хайр.